Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бардораи азиз, алҳамдулилло, қарор дорем дар пеши масҷиди Сафонова, ки масҷиде ки сбор шуда буданд. Алҳамдулилла, чӣ хеле ки шумо мебинем, ба хости Алло, дастгирии шумо, бародаро, хоҳаро, бародарои Тоҷикистон, бародарои Москва, кулли ҳами Россия, ки саҳм карден 100 рубл, 200 рубл, иншаалло, ки аҷракум индаллоҳ. Масҷид сохтеса, уна трезоша задан, иҷашам задан, ҳама корош рафтеса, иншаалло, хуб мешава. Беташвиш бошем, бародарои азиз. Отчёту учётша акай Муҳаммад Таҷмуслим ҳамаша барои шумо нишон медиҳад, ки чанд сум ҷамъ шид, чанд сум дар ҳамин масҷид расход шид. Барои ҳамин шумо парво накунед, бародарои азиз. Фаромӯш накунед, ки инсон мемира, ҳамаи номаи ҳасанош тамом мешавад, се чизаш мемонад. Яке аз уш чия? Садақаи ҷорияе, ки дар ҳамин масҷид саҳм гузоштем: 100 рубл, 200 рубл, 500 рубл. Аҷракум индаллоро аз Аллоҳ мегирем. Ва ҳар касе ки масҷиди Аллоҳро дар ин дунё бунёд кард, Аллоҳ дар ҷаннат барои ӯ як масҷид, як қаср, як хона мекунад. Барои он бепарво бошед, дӯстони азиз. Отчёти масҷид мебирояд, бародармон Таҷмуслим иншаалло отчёти масҷида нишон медиҳад. Масҷида сохтаестанд, иншаалло, то нояброра, ба фикрам, бояд сдаватьш кунанд. Аллоҳ баракаттон диҳад.